салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз бошад 18 октябри соли 2024 ва курс дар таърихи имрӯз 1000 рубли русӣ баробар аст ба 110 сомонӣ. ва имрӯз мо ба шумо якчанд мошин навор кардем ки ҳоло пешкашатон менамоем. мошинҳо гуногун ҳастанд ва нархҳояшон аз 27 000 сомонӣ сар мешавад. дар канал подписатсия кунед, лайк кунед, комментария нависед ва мо ролика сар мекунем. салом дӯстон, бисёри шумо аз простатит тағмсӣ мекашиде. марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метавонам полноценный курс лечения барои простатит. иншаллоҳ ки ҳам мардонага баход мекунад, ҳамчунин желаниям хобагия хуб мекунад, ҳам барои гурда, меъда, қади рӯдҳо беҳад эффективнай. трилибус масин, 2 дона равғани хилба, 1 та қисал ҳинди, 2 пачка фитосвеча. трилибус масин бародаро муҳлатам хобагия дароз мекунад, танара баход мекунад, фоизи мания баланд мекунад, желаниям хобагия хуб мекунад. равғанои хилба раи пешобҳоӣ мекунад, гардиши хуна тез мекунад, ҳамчунин бародаро санг намаки гурдаро мерезонанд, барои гурда воспалениша мегиранд. қисал ҳинди боша против микроб ёрдам мекунад, ҳамчунин бародаро воспалени простатаро мегирад. фитосвечаҳо бошанд бародаро барои воспалени простатаро гирифтан ва раҳи пешобро ҳуй карданай ва ҳамчунин бародаро барои желаниям хобагитва хуб карданай, барои воспалени қади рӯдҳоро гирифтанай. марҳамат бародаро, занг занед, полноценный курсша ба нархи арзон ба ҳама шаҳрҳо доставка мекунем. Opel Vectra B соли барориш мошин 1999 то охири моҳи октябра ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ози ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин коробка механик, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон ҷои задагӣ, сидагӣ, кафидагӣ варид надорад. нархи мошин 40 000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои телефону чанда акаҷон? Hyundai Sonata соли барориш мошин 2015. ишам Hyundai Sonata соли барориш мошин 2015 Корея. мошин ҳардуш А1 одамай, ҳардуш А1 нафара. акаҷон ёра документош чӣ хеле ака? документош солона нашуд, документ ягон камбудӣ надорад. ози ҳолати дохили мошина нишон медиҳем. ҳолати дохили мошин коробка автомат, чордар электропакет, қафои мошин Hyundai Sonata. бо гуфтан равона ки ҳардуш А1 одам. ҳолати салони мошини дига ман нишон медиҳем. ҳамаиш мошини дуюм. ҳолати салонаш мошини старт стоп, коробка автомат, чордар электропакет. Toyota Camry de американка соли барориши мошин 2011. мошин то моҳи декабра ҳуҷҷат дорад. ози ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин коробка автомат, мошин задагӣ, пусидагӣ, варид, кафидагӣ ягон чӣ надорад. мошин тоза дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархи мошин 110 000 бо муомила дорад. Kia K5 соли барориши мошин 2014. мошин разнамоёшка дорад. утилизатсия ҳуҷҷати солона ҳамаи чӣ дорад. марҳамат, ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин коробка автомат, мошин электрони рушник дорад. ҳолати қафои мошин. нархи мошин 155 000 бо муомила дорад. Toyota DXL соли барориши мошин 2011. мошин утилизатсия ҳуҷҷати солона дорад. ози ҳолати салони мошина нишон медиҳем. кожни салон, коробка автомат, ҳолати қафои мошин. ногуфта намуна нархи мошини 135 000 бо муомила дорад.
Lexus RX 350 соли барориши мошин 2008 мошини Европа 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. Утилизатсияам гузаштагии ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин коробка автомат, чехолои кожни. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 128 000 бо муомила дорад. рақамҳои телефон акаҷон. Devon X дар кузофи хачибек, соли барориши мошин 1996, мошини Германия, мошин ҳуҷҷати солона надорад, утилизатсия надорад. ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин, коробка механик, ҳолати қафои мошин 27 000 бо муомила мешавад. бо муомила мешавад. Mercedes компрессор, соли барориши мошин 2002, объем 2 мотор дизел. ҳозир ҳолати дохили мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин, коробка автомат, 4 дар электропакет, мошин люк дорад. ҳолати қафои мошин, нархи мошин 40 000. муомила дорад акаҷон мошина? мошин бо муомилаи хуб дорад. 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Hyundai Elantra, соли барориши мошин 2017, мошина ҳуҷҷати солонааш буд чидега, утилизатсия надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳозир дохили мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин, коробка автомат, ҳолати салони қафои мошин, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархи мошин 90 000. BMW пятёрка, соли барориши мошин 2014, мотор дизел. ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин, коробка автомат, сиденьёи кожни, ҳолати қафои мошин 185 000. муомила дорад ака? бо муомила дорад. BMW пятёркаи сафед, соли барориши мошин 2014, ишам дизел ака? мотор дизел, мошин 4WD. ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин, коробка автомат, ҳолати салони қафои мошин, мошин люк дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 175 000. вариантҳои алишам ҳастад.